қабули шикаст бисёр душвор аст, аммо шикаст дарси 3, 5 ва шояд 10 пирӯзиро медиҳад. дарси талх вале ҳаётиву бузург. Ва баъд ту боз ба ҳамон қуллаҳо бармегардӣ, аммо ин дафъа хеле қавитар, бародар. эверест барои ман душвортарин кӯҳ аст. ин ҷо масъала танҳо тарма, фурӯрезӣ ё тархишҳо нест. гап сари худи баландист. ин мисли як унсури ҷудогонаи табиат аст. ҳар гуна беморӣ ё ҳатто як беэҳтиётии хурд метавонад боис шавад, ки ту шомгоҳ солиму бардам ба хайма дароӣ, аммо субҳ дигар аз хобҷома берун набароӣ ва дигар бедор нашавӣ. дар кӯҳҳо фишори атмосферӣ пасттар аст. аз ҳамин сабаб инсон ҳангоми нафаскашӣ нисбат ба сатҳи баҳр оксигени хеле камтар мегирад. инҳо масъалаҳои ҷиддӣ ҳастанд. бинобар ин бояд омода бошӣ ва хуб дарк кунӣ, ки барои расидан ба баландтарин қуллаи ҷаҳон чӣ қиматеро омодаӣ пардохт намоӣ. мо ба сӯи қуллаи эверест ҳаракат дорем. агар имсол рӯҳи кӯҳҳо ба мо меҳрубон бошанд, иҷозат диҳанду бозпас равон кунанд, барои ман ин чорумин баромадан ба қуллаи эверест хоҳад буд ва ҳамроҳи ман Александр Бахман низ ба қулла мебарояд. ман бо вова соли 2023 дар Чили шинос шудам. мо он ҷо ба қуллаи Охес дел Саладо баромада будем ва ман ҳамон вақт андешаи фатҳи Эверест дар дилам аланга зад. ӯ маро ҳамон замон даъват кард, зеро худи ӯ баъди 2 моҳ ба Эверест мерафт. аммо ман гуфтам, не, ба ман вақт барои омодагӣ лозим аст. ҳамин тавр муддати дароз омодагӣ дидам. ӯ як соли пурра зери роҳбарии Ира Зеленкова тамрин кард. ҳамаи супоришу барномаҳоро бечуну чаро иҷро намуд. рости ҳатто дар нерӯҳои махсус ҳамчунин сахт омода намекунанд. ман барои ҳама як қолаби омода надорам, ки бигӯям раву ҳамин тавр тамрин кун. равиши ман инфиродӣ аст ва бар асоси нишондиҳандаҳои физиологӣ таҳия мешавад. ман одамро танҳо барои фатҳи муваффақона омода намекунам. ман ӯро барои ҳолате тайёр месозам, ки агар корҳо мувофиқи нақша нараванд, агар ҳаво вайрон шавад ё онҳо дар ҷое дармонанд. барои ман муҳим аст, ки инсон захираи нерӯ дошта бошад, то аз чунин ҳолатҳои ғайристандартӣ берун барояд. аз синни 11 то 26 солагӣ ман фарбеҳ будам. ростӣ ягон фаъолияти ҷиддӣ надоштам. орзуи истироҳатам танҳо ин буд, ки дар соҳил дароз кашам, коктейл бинӯшам ва ҳеҷ коре накунам. борҳо парҳез кардам, вале ҳар дафъа баръакс вазнам бештар мешуд. ниҳоят ба ҷустуҷӯи фаъолият шурӯъ кардам. мехостам машғулияти дӯстдоштае пайдо кунам. ҳамин тавр маро ба кӯҳ даъват карданд ва зиндагиам бо кӯҳ пайваст. ин соли 2018 буд. Саша маро бо муносибаташ ба тамринҳо воқеан ба ҳайрат овард. ӯ ҳама чизро иҷро мекард, ягон машқро сарфи назар наменамуд. ин бисёр олӣ буд. имрӯз тибқи барнома бояд 4 соат дар сатҳи 6500 метр бимонам. мо хуб ва бо шиддат тамрин кардем. ба барнома мутобиқшавии ғайрифаъол ҳам илова шуд, яъне хобидан дар хайма. ростӣ аз ҳама чиз бештар маро ҳамин асабӣ мекард: хоб дар хайма. ҳаво дар дохили он бисёр хушк аст ва бадан зуд обашро талаф медиҳад. ин ҷо як шиша аст. ман онро аломат мегузоштам. вақте ба хайма медароӣ ва онро мебандӣ, тақрибан 1.5 соат лозим мешавад, то оксиген дар дохил кам гардад, зеро хайма калон аст ва ҳамин тавр раванди мутобиқшавӣ оғоз мешавад. аммо ростӣ бештар аз ҳама ба ман худи хайма писанд наомад. тамринҳо он қадар не, балки маҳз хоб дар хайма, зеро ба хоб таъсири зиёд мерасонд. роҳ ба сӯи Эверест дар асл аз трекинг оғоз мешавад. аз расидан ба пойгоҳи асосии Эверест. рости ин вазифа чандон осон нест.
сабаб дар он аст ки пойгоҳ дар баландии 5360 метр ҷойгир аст. Ин тақрибан баробари баландии Элбрус аст ва ба чунин баландӣ ту на дар як рӯз, на дар 2 ва на дар 3 рӯз хоҳӣ расид. мо ҳамроҳи гурӯҳи трекинги Володя роҳ паймудем. Аз рӯи ҳолати бачаҳо аниқ метавон бигӯям, ки барои бисёриҳо роҳ осон набуд. организм бояд мутобиқ шуда бошад. Наметавон танҳо аз Катманду парвоз карда якбора ба пойгоҳи асосӣ расид. ҷисм метавонад инро таҳаммул накунад. ҳатто аз гурӯҳи мо чанд нафарро таҳлия карданд. қисми дигар худро хуб эҳсос намекард. яъне ин сайру гашти оддии сайёҳӣ нест, гарчанде самти сайёҳӣ ҳисобида мешавад. барои бисёриҳо ин пеш аз ҳама бархӯрди аввал аст. мулоқоти аввал бо қуллае ки орзуяшро доранд. барои касе танҳо як саёҳати зебо дар кӯҳистон, ки нуқтаи авҷи он дидани баландтарин қуллаи сайёра мебошад. Кульминацией, опять же, является увидеть самую высокую вершину планеты. маҳз дар ҳамин сафар, дар ҳамин роҳпаймоӣ шумо бо чашми худ ҳамон қуллаеро мебинед, ки бо кадом як сабабе шуморо ба сӯи худ хондааст. мо ба хона расидем. барои ман ин ҷо воқеан хона аст. ман ин қадар вақти зиёдро дар ҳамин ҷо гузронидам. акнун моро аз 20 рӯз то 1 моҳи иқомат дар ин ҷо интизор аст. ростӣ вақти холиро чӣ гуна мегузаронӣ? ҳатто мавҷудияти қаҳвахона, интернети босуръат, барқ, ҳамаи ин ба ҳолати равонии ту таъсири ҷиддӣ мерасонад. Саня гӯё барои зиндагӣ ба Непал кӯчида бошад. Телевизору компютерашро ҳам овардааст. Фақат оилаю фарзандонаш дар хона мондаанд. ин ҷо аз нигоҳи амният ва шароити кор хеле муҳим аст. ҳама қарорҳо, тамоми амалиёти наҷот аз ҳамин пойгоҳи асосӣ идора мешаванд. муҳим аст, ки ин низом хуб ба роҳ монда шавад ва кӯҳнавардон худро амн эҳсос кунанд. аммо набояд ба бароҳатии лагери пойгоҳӣ фирефта шуд. Набояд фикр кард, ки агар клуб, билярд ва кати хоб ҳаст, пас ҳама чиз худ аз худ хуб мешавад. Не, намешавад. фаромӯш накунед, ин ҳамоно 5000 метр баландӣ аз сатҳи баҳр аст. шушҳоят дар ҳолати мӯътадиланд. ту дар вазъи хеле хуб қарор дорӣ. бисёр вақт одамон худро фиреб медиҳанд. онҳо мебинанд, ки катляр ва дигар роҳбаладон дар баландии тамрин
тамринҳои хеле шадид анҷом медиҳанд, аммо онҳо инро ба сабабе метавонанд ки қариб тамоми умр дар кӯҳҳо зиндагӣ карданд ва комилан мутобиқ шуданд. ин ба раванди мутобиқшавии онҳо зарар намерасонад. аммо агар шумо навкор бошед, агар бори аввал ба кӯҳ ё ба пойгоҳи кӯҳнавардии Эверест омада бошед ва қарор диҳед мисли онҳо зиндагӣ кунед, пас эҳтиёт бошед. бо эҳтимоли зиёд шуморо бо чархбол ё бо роҳи дигар аз пойгоҳ мебаранд, зеро на ҳар кас метавонад дар баландӣ мисли ҳамворӣ зиндагӣ кунад. ҳамаш омода. Ман барои фардо тайёрам. ба роҳатӣ хуб аст, аммо пойгоҳи асосӣ метавонад бо оромишу шароити худ ҳушёрии шуморо коҳиш диҳад. вале дар кӯҳҳо ҳеҷ гоҳ набояд осуда шуд. агар ман барои баромади муваффақона ва бехатар ба кӯҳҳо як қоидаи асосиро тартиб диҳам, чунин мегуфтам: ҳеҷ гоҳ дар кӯҳҳо бепарво нашавед. ҳушёр бошед, зеро ҳар як ҷуз метавонад ҳалкунанда гардад. 3 апрел мо ба пойгоҳи аввал мебароем. 2 май рӯзи истироҳат дар пойгоҳи дуюм. 2 мая днёвка в втором лагере. аз пойгоҳи дуюм то сеюм бе истифодаи оксиген тақрибан 5 соат роҳ аст. ҳар кӯҳ хусусияти худро дорад. ба ҳар кӯҳ бояд бо эҳтироми бузург муносибат кард. ман аз моҳи августи соли гузашта барои фатҳи қулъаҳо омодагӣ дида истодам. ин нишон медиҳад ки ман ба ин масъала ҷиддӣ муносибат мекунам. дар Эверест аз ҷануб 3 қитъаи хеле душвор мавҷуд аст. аввалинаш албатта яхбастаҳои Кхумбу. он хатарнок аст. ях моддаи сахт ва чандон чандир нест, бинобар ин мешиканад, фурӯ мерезад. ин аввалин қитъа. дуюм гузариш аз пойгоҳи сеюм ба пойгоҳи чорум. ин роҳ тӯлонӣ аст ва одатан ба танбашавӣ меафтӣ, зеро аксар вақт гурӯҳҳои кӯҳнавардон тақрибан дар як вақт ҳаракат мекунанд. ва албатта худи баромади ниҳоӣ аз пойгоҳи чорум то қулъа. аз ҷануб он нисбат ба шимол осонтар аст, вале ба ҳар ҳол баромади ниҳоист, нуқтаи авҷ. ҳамин лаҳзаи ҳаяҷон ва изтироб аст. оё аз уҳдааш мебароӣ ё не? ана ҳамин душвориҳо моро интизор аст. ман танҳо як бор дар баландии 6000 метр хобида будам ва ростӣ он ҷо қариб тамоман хоб накардам. ҳоло барои ман бисёр ҷолиб аст бубинам ки 4 шаби оянда чӣ гуна хоб меравам. ва ҳа ман аз ин баромад сахт нигаронам. Куда на концерт? шояд нишон надиҳам, вале дарунан хело изтироб дорам. вақте ба наздиконам гуфтам ки ба Эверест меравам, вокуниши онҳо манфӣ буд. ҳама аз бародар то ҳамсар, фарзандон ва падару модар ҳама зид баромаданд. ҳоло ба назарам чунин мерасад ки онҳо қабул карданд ки дигар наметавонанд ба тасмими ман таъсир расонанд. роҳе ки бо чароғакҳо равшан мешуд нисбатан бехатар буд. ман ягон тархиш ё хатари ошкорро намедидам. аммо офтоб оҳиста ба уфуқ наздик мешуд. рӯшноӣ зиёдтар мегашт ва ман яхҳои овезонро пай бурдам. албатта зебо аст, вале чӣ қадар даҳшатнок. ҳар лаҳза метавонад фурӯ резад. дар ҳамин вақт шерпа гуфт: бачаҳо, тезтар ҳаракат кунед, ин қисматро бояд зуд гузашт. надав
то лагери аввал 8 соат роҳ рафтем. Ҳаракат кардан душвор буд. Сарфи назар аз тамоми омодагиҳое ки анҷом дода будам. офарин бародар. каме он ҷо хобидем ва баъд ба сӯи пойгоҳи дуюм роҳ гирифтем. роҳ тӯлонӣ шуд, шамол монеа эҷод мекард. релеф нисбатан ҳамвор буд. болоравӣ ва фаромад зиёд набуд. фарқи баландӣ ҳам он қадар зиёд нест, аммо хатари асосии тармаҳо буданд. вақте ба пойгоҳи баландтар мерасӣ, ним соат ё 1-2 соати аввал ҳолатат мӯътадил аст. баъдаш ногаҳон вазъ бадтар мешавад, таъсири баландӣ авҷ мегирад. мегӯям ин баландӣ як рӯз не як рӯз маро нобуд месозад, вале имрӯз не. сулфаи хушк нафаскаширо душвор мекунад. вақте сулфа мешавад, нафас кашидан қариб ғайриимкон мегардад. чашмҳо торик мешаванд. ба назар мерасад ки гӯё истироҳат кардаӣ, вале ҳолатат рӯз ба рӯз бадтар мешавад. Чувствуется, что устал. хастагӣ ҷамъ мешавад, зеро ҳар рӯз роҳ меравем. имрӯз меравем, фардо меравем, аммо пасфарду намеравем, парвоз мекунем. саросема нашав, ман метавонам фикрамро дигар кунам. рӯзи дигар бояд аз пойгоҳи дуюм ба сӯи пойгоҳи сеюм мебаромадем, вале бинобар ҳавои бад барномаро тағйир додем. пешгӯи обу ҳаво нишон медод ки ба зудӣ барф меборад. мо қаблан бо Володя маслиҳат карда будем ки эҳтимол то девор мерасем, аммо аз 7000 метр боло намеравем, зеро дар ин мавсим тамоми кӯҳҳо пурра яхбаста буд. ин баромад бо жумар хело душвор мешуд. сангҳо меафтоданд, гурӯҳҳои боло хаймаҳоро ҷамъ мекарданд. мо то баландии 6800 метр расидем. ман фаромаданро дӯст медорам, тез ва боэътимод. мо тақрибан дар 1 соат ба пойгоҳи аввал расидем. баъд зуд ба пойгоҳи асосӣ баргаштем ва ҳамон рӯз ба Намчебозор парвоз кардем. ба Намчебозор рафтем, то аз ин ҳама фишор каме истироҳат кунем, нерӯ барқарор намоем, хӯрокҳои гарму серғизо бихӯрем. ҳама чиз хуб буд, танҳо ман ҳамеша эҳсос мекардам ки гӯё дар остонаи бемор шудан ҳастам. ин ҳисси тарс маро тарк намекард, тарси бемор шудан, зеро ин метавонист ба экспедитсия ва баромади ман ба қулъа зарари ҷиддӣ расонад. дар Намчебозор фаҳмидам ки таб дорам, аммо на танҳо ман, дигарон ҳам ҳарорати баланд доштанд. он вақт фикр мекардем ки ин раванди мутобиқшавии организм аст. рӯзи чорум ҳолатам беҳтар шуд. он ҷо хуб истироҳат кардем. бо чархбол нишаста ва бо рӯҳияи баланд ба пойгоҳи асосӣ баргаштем.
чанд рӯз дар пойгоҳи асосӣ истодем ва баъд ба ҳадди ниҳоӣ баромадем. ҳанӯз ним соат нагузашта буд, ки пас аз як трекинги кӯтоҳ фаҳмидам, аз гурӯҳ хело қафо мондаам. никита аз ҳамин ҷо моро бо дрон навор мегирад ва баъд ба пойгоҳи асосӣ бармегардад. 5 рӯз он ҷо интизори мо мешавад. Володя бедудилагӣ гуфт: агар боло равӣ, ту барои мо бори иловагӣ мешавӣ. Шояд дар он ҷо бимонӣ, кӣ медонад. ман ҳамаи ин бемориҳоро дар баландӣ паси сар кардам. оқибаташон хуб нест. ман дар баландӣ бронхит доштам, трехит доштам, чанд маротиба варами шушро аз сар гузаронидам. ба ин ҳолатҳо одат кардам ва медонам чӣ гуна вазъро идора кунам. бале, роҳ рафтан душвортар мешавад, аммо ҳамзамон медонам, ки чандин нафар маҳз бо сабаби бемориҳои роҳи нафас дар баландӣ мемонанд. ман бемор шудам, ҳама чиз аллакай ҷиддӣ ва бозгаштнопазир аст. фаҳмидам, ки воқеан беморам ва дар чунин баландӣ барқарор шудан кори осон нест. имрӯз мо мебароем. соат 9 бегоҳ аст. чӣ қадар зебо! боз шамол сар шуд. чӣ хели, Саня? мо мехоҳем поён фароем. роҳ рафтан хело вазнин шудааст. бачаҳо, шумо набояд иштирокчиёнро танҳо гузоред ва онҳо гӯянд, ки поён фароянд. илтимос, кӯшиш кунед онҳоро бовар кунонед. онҳо ба мо гӯш намедиҳанд. таши ба гуфтаи пасангнур бо суръати шамол 50-60 километр дар як соат аст. ба онҳо бигӯяд баргарданд, ҳаго боз кӯшиши фатҳо мекунед. владимир, ҳама ба қафо. хуб, шерпаҳои шумо хело ботаҷрибаанд. пасангнур бу мегӯяд, ки идома додан ғайриимкон аст. шумо метавонед он ҷо дармонед ё ба мушкилоти ҷиддӣ рӯбарӯ шавед. баландӣ 8200 метр. дар маҷмӯъ ҳаво бад нест. бинед, шамол мевазад, аммо чандон сар нест. Дует ветерок, но в целом не холодно. танҳо пойгоҳи асосӣ бо шерпаҳо мехоҳанд моро ба поён гардонанд, вале ман ҳоло иҷозат намедиҳам ба ин. Развернулся вниз. ҳаво имкон медиҳад, ки баромадро идома диҳем. шумо хавотир нашавед. ҳама чиз таҳти назорат аст. ба ман метавонед бовар кунед. пешгӯӣ мешавад, ки баъди чанд соат шамол ба 80 километр дар як соат расад. онҳо медонанд, ки чӣ кор мекунанд. ба пойгоҳи чорум баргардед. ман 3 баллони оксигенро худам мебарам. ман ҳам медонам, ки чӣ кор карда истодам. вова фарёд мезад. ба боло меравем. як замон шерпаҳо истоданд ва дигар пеш нарафтанд.
ман аз шерпам баллони оксигенро гирифтам. Ба онҳо гуфтам: хуб, оксигенро ба ман диҳеду худатон метавонед баргардед. вова поён фаромад ва мехост ҳатто оксигени маро ҳам аз шерпа бигирад, то ҳамаи баллонҳоро худаш бардорад. вале ин барои ман низ хатар буд. агар бо вова ки тамоми оксигенро мебурд чизе рӯй диҳад, мо дигар наметавонистем поён фароем. Ни на одной горе не стоит оставаться. ҳеҷ кӯҳе арзанда нест ки дар он бимонӣ. кӯҳ истодааст ва боз муддати садсолаҳо меистад. Аммо бояд дарк кард ки ин масъалаи ҷиддӣ аст. бояд фаҳмид ки барои баромадан ба баландтарин қуллаи ҷаҳон чӣ қиматеро омодаӣ пардохт кунӣ. ана ҳамин. ҳама фикр мекунанд ки ҳама чиз хуб мешавад. бале, ман ҳамчунин фикр мекунам. бовар дорам ки ҳама чиз бояд хуб шавад ва мешавад. аммо ҳамеша бояд нақшаи бе дошта бошӣ. Я записал завещание, потому что если посмотреть на всех предпринимателей, ман васиятнома навиштам, зеро агар ба соҳибкорон назар кунем, онҳо соҳибони дороӣ ҳастанд ва оилаҳояшон аз онҳо сахт вобастаанд. кам касе фикр мекунад ки агар бо ӯ чизе шавад, оилааш метавонад бе ҳеҷ чиз монад. нархи асосӣ ҳаёт аст ва ин метавонад дар ҳар кӯҳ рӯй диҳад. дар ҳар кӯҳ баландтарин нарх ва қимат ҳаёт мебошад. дар мавсими гузашта дар эверест 19 нафар ҷони худро аз даст доданд ва бояд гӯям ки мавсим ҳамагӣ 2 моҳ давом мекунад. шамол шиддат гирифт ва мо поён фаромадем. афсӯс, то баландии 8400 метр аз сатҳи баҳр расида будем. ин як моҳи ҳаёти туст. чӣ қадар нерӯ сарф кардид то ба ин ҷо бирасӣ? чӣ қадар нерӯ сарф кардид то умуман барои эверест омода шавӣ? аз моҳи августи соли гузашта қариб 6 рӯз дар як ҳафта машқ мекардам ва баромада натавонӣ. на барои он ки ҷисман омода набудӣ. ҳамааш хуб буд, танҳо бо сабаби обу ҳаво. қабули шикаст бисёр душвор аст, аммо шикаст дарси 3, 5 ва шояд 10 пирӯзиро медиҳад. дарси талх, вале ҳаётиву бузург. ва баъд ту боз ба ҳамон қуллаҳо бармегардӣ, аммо ин дафъа хеле қавитар, бародар. ташаккур, ҳоло воваро интизор мешавем ва аз ин ҷо меравем. мо навбат ба навбат поён мефаромадем ва эҳсосоте ки дар пойгоҳи асосӣ доштем такрор мешуданд, чун ҳар нафари наве ки мерасид ҳамон эҳсосоти нокомие дошт ки ту лаҳзаи пеш доштӣ. гӯё як занҷираи эҳсосот бошад, такрор мешаванду такрор мешаванд. ман боло мерафтам, шерпаҳоро маҷбур мекардам роҳро идома диҳанд. онҳо қариб аз баландии 8000 метр баргаштанд.
дар 8300 метр ногаҳон ҳолатам бад шуд. Фаҳмидам, ки бояд поён равам, вагарна дигар поён фаромада наметавонам. ба назари ман метавонистем кӯшиш кунем идома диҳем ва эҳтимол бо вуҷуди душворӣ ба қулла мерасидем. Одатан таҳлил мекунам, менишинам, сабабҳоро месанҷам. ҳоло намефаҳмам чиро таҳлил кунам. шояд бояд каме ором шавам ва баъд фикр кунам. 14-ум дар минтақаи сабз аст. Шамол то 30 км/соат, вале 15-ум, 16-ум. ҳоло кӯҳнавардон тасмими рӯзи 16-ум боло рафтанро доранд. Уверен, сходится. ман мутмаинам, ки ҳамаш ба рӯзи охирин рост меояд. дар ҳамон лаҳза хатари мустақими ҷон набуд. Жизни и здоровья еще не было. Другой Саволи вопрос, дигар ин что аст. когда Вақти хатар появляется пайдо эта мешавад, опасность, оё дер поздно. намешавад? И там, новобаста несмотря аз назари шахсии на ман мои дар бораи личные дурустии мнения, да, баргаштан касательно барои гурӯҳи целесообразности кӯҳнавардони кислорода, тиҷоратӣ ну, дар чунин всё-таки ҳаво для албатта баргаштан коммерческой қарори группы дуруст буд. так сафар получилось, барои что Саня сами инфиродӣ индивидуальный буд, тур, но вале дар флаги пойгоҳ были Ҷамила аз Джамиля, Қазоқистон ва дӯсти дигар аз Қирғизистон и, Илим ҳузур доштанд. Ман онҳоро қаблан Илим, мешинохтам. я ребят уже знал. Саня баъдтар бо онҳо дӯст шуд. ва аҷибаш он аст, ки вазъияти онҳо ҳам тақрибан мисли мо гардид. ҳама барои худ нуқта гузоштанд. Метавонам ҳамин тавр бигӯям. ба ғайр аз Вова дигар касе ҳатто фикри идома додан надошт. чӣ қадар рӯҳ афтода будем. Вова гоҳ-гоҳ рӯ баланд мекард. ҳоло истироҳат мекунем ва боз мебароем. барои ман расидан ба қулла хеле муҳим аст. ин аз рӯи худнамоӣ нест. ман кайҳо ба худам ҳама чизро исбот кардам. ин муҳаббати ман аст, ҳаваси ман. ва росташро гӯям, ин барои ман воқеан муҳим аст. қарори ҳалкунанда аз ҷониби Ҷамила буд, рафтан барои кӯшиши дуюм. барои ин бояд маблағи назаррас барои оксиген ва баъзе хизматрасониҳои такрорӣ пардохт мешуд. ман тасмим гирифтам ӯро дастгирӣ кунам ва хароҷоташро пардохт кардам. бармегардем. кӯшиши рақами 2. албатта касе муваффақиятро кафолат намедиҳад. ин охир Эверест аст. Это же все-таки Эверест. вале мо Мы кӯшиш будем мекунем. пробовать. вақте аз Катманду парвоз кардем, маҷбур шудем дар саҳро фуруд оем. ҳаво бад шуд. аммо ниҳоят бахтамон омад кард ва парвоз кардем. ба пойгоҳи асосӣ расидем ва рост ба пойгоҳи 4 равон шудем. ба пойгоҳи 4 расидем Начинается ветер. ва ҳодисае сар зад, ки дар пешгӯӣ набуд. Второй раз. бори дуюм дар давоми 9 рӯз аст. мо аз рӯи пешгӯӣ обу ҳаво ҳаракат мекунем, И вале ну, боз типа шамоли опять сахт. ветер, ну, типа опять сильный ветер. дар хайма ҷойгир шудем. Палаточку. Вот. Сейчас. ҳоло хӯрок мехӯрем, каме истироҳат мекунем. соат 10:20 саҳар аст. Утра. то шом вақти 10:20. кофӣ барои истироҳат дорем. Вот, поэтому ҳоло барои худ лабша мепазам ва баъд ба ҳадди ниҳоӣ фатҳ мебароем. вақте ба пойгоҳи асосӣ баргаштем, ба худ гуфтам, намехоҳам аз 96 соат зиёд ин ҷо бошам. дар пойгоҳи 4 аз Вова пурсидам. ҳоло тақрибан соати 2 рӯз аст. ман мехоҳам фардо дар ҳамин вақт ё каме дертар дар Катманду бошам. дар тарабхона нишаста дар кати гарм бихобам. ин имконпазир аст? ӯ гуфт. бале, имконпазир аст. шамол пас шуд. снег Барф ҳам тоже қатъ гардид. прекратился. умед дорем ҳамааш ҳамин тавр монад. оҳиста оҳиста ҳаво беҳтар мешавад. Налаживается.
соати 7:45 баромадем. Пеши мо аллакай чароғҳои зиёде дида мешуданд. мо хеле тез ҳаракат мекардем ва дар ҳақиқат бисёр кӯҳнавардонро пеш гузаштем. шояд 50 нафар ё бештар пеши мо буданд. воқеан киҳоро гузаштем? Когда мы вышли на южную вершину, вақте ба қуллаи ҷанубӣ расидем, дигар касе пеши мо набуд. аз қуллаи ҷанубӣ то қуллаи асосӣ як чароғак дида мешуд. но я понимаю, что перед нами никого, быть не аммо может. ман мефаҳмидам ки пеши мо касе нест. дар барф ягон изи пой набуд. он ҷо як нафар хобида буд. мутаассифона ҳеҷ ҳиссиёте гӯё чизе эҳсос намешавад. шахс хобидаасту ту мегузарӣ. ба назарам дигарон ҳам ҳамин тавр эҳсос мекунанд. вақте ту касеро мегузарӣ ё онҳо туро, ҳеҷ кас намехоҳад дахолат кунад. вақте кӯҳнавардон моро мегузаранд, мо ҳамеша роҳ медиҳем, то барояшон қулай бошад. мо аз ресмон мегузарем, то ресмон байни мо ва шахс бошад. ҳатто агар дар тарафи дигар ҳаракат мекардем. аммо баъзеҳо ресмонро ба тарафи кӯҳ мечаспонданду мегуфтанд гузаред, вале ресмон ҳам ба девораи кӯҳ часпидааст. Веревка при этом тоже к склону прижата. ту худро аз ресмон ҷудо мекунӣ ва аслан бе ягон суғурта аз одамоне мегузарӣ ки ростӣ барои онҳо ту ҳеҷ аҳамият надорӣ. ман фикр мекунам дар он ҷо ҳар кас танҳо барои худаш аст. муносибати инсонӣ дар асл қариб вуҷуд надорад. ба ҳар ҳол ғаризаи худҳифзкунӣ ва зинда мондан пурқувваттарин ғаризаи асосист ки дар ҳолати зарурӣ ҳама чизи дигарро канор мегузорад. чун барои инсоният ва барои ҳар як фард муҳимтарин чиз зинда мондан аст. мо дар асл хеле соддатар аз онем ки мехоҳем фикр кунем. ва агар вазъият ба ҳадде расад ки ба зинда мондан вобаста бошад, албатта ғаризаи худҳифзкунӣ ба тамом фаъол мешавад. мо ба қулла наздик мешавем. ана худи худаш расидем. албатта ман хушбахтиро ҳис мекардам, вале ин на он қадар аз худи фатҳи қулла буд, балки аз он ки ниҳоят метавонам поён фароям. ин буд он хушбахтии аслие ки эҳсос кардам. хуб дӯстон, мо қулларо тарк мекунем. сурат гирифтем, нишона гузоштем, ба рӯи кӯҳҳо ташаккур ки моро роҳ доданд. акнун бо эҳтиёт поён меравем. Аккуратненько начинаем спуск. ҳар кас ҷавоби худро дорад. шояд ҳатто аксари онҳое ки ба эверест мебароянд посухе надоранд. на барои чӣ ба эверест мераванд ва на барои чӣ ба кӯҳ мебароянд. ҷумлаи машҳур ин аст: ба эверест меравам чунки ӯ ҳаст, аммо барои ман не. барои ман ҳар кӯҳ аз ҷумла эверест аз рӯи муҳаббат аст. ман ба кӯҳ меравам, зеро он ба ман кӯмак мекунад ки ба мушкилоти рӯзгор дигар хел назар кунам. чизе ки пеш аз баромадан мушкил менамуд, ҳангоми фуруд дигар мушкил нест. зеро мо одамон бисёр вақт ба чизҳои бад диққат медиҳем ва онҳоро аз ҳад бузург месозем. дар баъзеҳо рӯҳи кӯчманчӣ ва кашоф зиндагӣ мекунад. дар дигарон бошад орзу ва ҳадафҳои баландӣ. барои ҳар кас ангезааш гуногун аст ва барои ҳар кас он муҳим мебошад. ана ҳамин. ҳоло ман нақшаҳои нав дорам. аввалан ба антарктида меравам. барномаи 7 вулқонро ба анҷом мерасонам. сидлей вулқони охири ман аст. ҳамчунин ба рӯи худ ҳадаф гузоштам ки то 40 солагӣ, ҳоло 36 сола шудам, ҳамаи 14 қуллаи 8000-ро фатҳ кунам. барои чӣ? зеро метавонам. ростӣ худам ҳам намедонам. аҳволат чӣ гуна аст? албатта хурсандӣ аз он ки мо ин корро анҷом додем. охир бори аввал муваффақ нашудем. метавонистем даст кашем ва бигӯем хуб кӯҳ иҷозат надод ва ин ҳам дуруст мебуд, ҳеҷ бадӣ надошт. аммо мо кӯшиши дуюм кардем.
ва он муваффақ шуд. Ин воқеан олист. аз ин бисёр шодам.